چی؟ سرش دختر عبدالآبادیه، درگیر لاتی فوشاشم جد و آبادیه، واسه خودش مکره کن سوج خب انگولکش نکن بابا چیزایی خرش میره سر جون و کراش، پولاش بنت مردمه میشه دو برابر رو قمز. سلام علیکم، کانال تاش تکنیکای. امروز ما درباره обновление Windows 10 гап мезанем. Redstone 5 Windows обновление ро аз темный проводник, яъне дисплея на экрана сиёҳ кардан, хеле ки мепне дар экран ҳамаи меню пуст ҳамаш сиёҳ мешавад. баъд дар Windows 10 сиёҳ кардан дигар хел анахози мешавад. баъди обновлениш сарх кабул хели ранге ки дар кортона хитон дар обновлениш да торик нехитон бо беғарзи ин бровардагиасе чанд программаи дига обновлит кардагия. баъд шумоқа мезанем, нами дарон дар нишон дадагия кадом светати бо намҷа вибр мекунем кадомеш дар ихтиёр хитон дай прозрачнишам бровардагиай, ҳамаш ба қонун қоидаи худаш навм бровардагия, ҳамаш обновление кардагия. обновлениҳое ки аз кадоме ки Redstone набоша метавонанд и обновлениҳои Play Market яъне Microsoft Store скачат кунанд ё ай Windows Insider ҳамин бошад. ва ҳамчун як чиз бировардае ки обновлениша бировардааст ки вақте зера ки скопировать кардӣ фромӯш кардӣ ё намедонӣ дар ҷоай тарафи чапи мишкара меҷиқӣ мебрура худаш кадмеша фромӯш кардагӣ интихоб мекунӣ ҳамон скопировать кардагита дар ҷош мемонӣ ё дар чӣ кора мекунӣ ножница. вақте дар Microsoft да Windows 10 скриншот надошт вози худаш промадагия Alt ва F10 ҳамеҷиқӣ нишон метаҳад дар боло чӣ меброяд, ҳарф меброяд, кадом метавонед шумо ҳар ранга яъне полни экрана скриншот кунед ё метавонед хеле ки маъқултона нависен гирен ҳамон хел скриншот мекунед хеле ки хитонда маъқулай ё менависен скриншот мекунед ҳамон ҳарфора. нови поист пештар дар Windows 10 картана истифода бурда мешуд, ҳозир Windows 10 Insider бировардааст поиски баъд кори поиски холӣ ки буд ҳамаш ба Windows 8 пешна ба сборкаи 1907-1908 коркес аст, ҳамаш олӣ кор мекунад. нови игравой панел и программаро бировардан дар меню пуст намедрои меёви программара нишон метиҳад процессор кадом градус қад коркес аст, чӣ хел коркеси аст. бо баъзе компютерҳои ҳастанд ки нишон мефта вақти игра кардан дар вазми нишон мефта гарм мешаванд мепартоянд хит ба хит, яъне ҷа нишон метиҳад амира тоғрӣ мекунӣ ки агар баланд шид метавонад автоматически хича бикша, яъне бозӣ отменид шавад. Microsoft Edge браузери барои Windows 10 ҳама вақте ки браузериш обновление шид яъмо хеле ки пеш буд дар сборкаҳои 1905 ки буд ҳама хел места ки прозрачни кардани ҳарфушам яъне пустшам обновление кардагия ва добавид кардагия чанд забони дигара. блокнот пештар дар Windows 10 блокнот набуд, блокнот дигар хел шидагия. ҳозир чӣ хеле дар Windows 7 блокнот вӣ мекунад, метавонед ба мишка ёри мишка ҳарфора баланд калон кунӣ ё чӣ хеле ки стили ҳарфо дар корта ҳамон хел бинависӣ гирӣ. канали Таш Техник обуна шавед ва беҳтарин информатсияро аз ин канал дарёфт кунед. مثل اوسیتی مشتی باش دیگه قدیم سوجی منگا وحشی بافقیه زده پاچه رو تو سکارو ببین داشته ما رو باش دور میزنه که جاش لالبا